Assalomu alaykum bardoро, умедворам ҳама каса созан хубен. Дар дасти ман дута телефон аст. Иш iPhone XR дар корпуси 14 Pro аст ва инеш боша iPhone XR оригинал. Ин чиза чӣ хел мекунад? Даруни ира гирифта дар даруни ин корпус пур мекунад. Ин телефона дар ин телефон просто копировать кардан мегиранд ва мешавад корпуси 14 Pro, 13 Pro, 15 Pro. ҳамаш коркуниш я намуда. Ва ҳозир дар инҷа мо тест мекунем ки кор кардани ду телефон чӣ хеле, оригиналш чӣ хеле ва дар корпус чӣ хеле. Ин телефон восстановлен ҳисоб мешавад. Мебинем ки восстановлен чӣ хел кор мекунад ва оригинал чӣ хел кор мекунад. Ва тарзи камера карданшон, чӣ хел камера мекунад, чӣ хел сурат мегирад. Ҳама ин чиза ҳозир мо тест мекунем. Шумо да нишон метавонед ва шумо метавонед тамошо кунед ва дар комментария фикротон нависед ки кадомаш хубтар кор мекунад, кадомаш камераи хубтар мекунад. ва ай ҳама чизи асосӣ шумо просто каналда подписатсия кунед ки видеои чотка бояд пеш мешавад. ин чиза ҳатман бикунед, фаромӯш накунед, колокольчика гирён кунед. ҳозир мегзарем ака камераоша мебинем чӣ хел камера мекунад, тарзи кор карданшона ҳамаша инҷа мемонад, метавонед тамошо кунед. Ин камера iPhone XR оригинал аст. Тарзи камера карданшо шумо метавонед оценид кунед худом. ва ҳозир баъди XR дар корпуси 14 Pro тарзи камера карданаш мешавад. Иш боша iPhone XR дар корпуси 14 Pro тарзи камера карданаш хатон ака ин чиза муайян кунед, дар комментария нависем, барое ки ҳозир ман бигӯм уже гап як тараф мешавад. хатон метавонед ин чиза оценид кунед бинависед. аз тарзи кор кардани iPhone-ҳо нишон метаҳем. ин iPhone XR оригинал аст. тарзи кор карданаш мақсад номер бизанед, чизе ки бизани 100% кор мекунад, шустрия кор карданаш. ва ҳозир медроем настройка, я бор дига настройка кор карданаш мебинем. ина любой ҷо мақсад кор кардан мегирад, куҷое ки медрои чӣ коре ки мекунӣ мақсад кор карданаш как обычно, как ранги любой iPhone аст. барое ки iPhone XR оригинал аст. ва ин телефони дигим iPhone XR дар корпуси 14 Pro ҳай ва тарзи кор карданашам чӣ хеле ки номер набрад мекунед, как оригинал ма фикр мекунам кор мекунам. ва бор дига шумо бо фикратона дар комментария нависед ки коркунед кадомаш хубтар аст. ва ина медроем настройкаш мебинем чӣ гап хабар аст, кор карданаш чотка. ва куҷо дроем? ина основные медроем, обустройство XR. просто iPhone-ҳое ки дар корпусанд дар чишошон настройкаошон нависега ки iPhone XR, барое ки даронаш дили ҷигараш iPhone XR аст, ба ҳамон хотир iPhone XR-ш менависанд. тамом. ин ҳам хел гапҳо. видео маъқултон шуда боша, лайк, подписатсия, комментария фаромӯш накунед. ва агар заказ карданӣ бошед, номере ки болои экран дар метавонед любое время занг бизанед. любой намуди телефон аст, метавонед заказ кунед.